ба ҳолати 22 апрели соли ҷорӣ 21 000 қутӣ кирмак ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат тақсим гардидааст ки аз ин 9180 қутӣ ба вилояти Суғд, 8947 қутӣ ба вилояти Хатлон ва 2873 қутӣ ба ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ рост меояд. асоси рушди соҳаи кирмакпарварӣ ин тухми кирмаки хушсифат ва таҳкими баъзеи хӯрока мебошад. бо ҳамин мақсад соли ҷорӣ 21 000 қутӣ тухми кирмаки хушсифати ба иқлими ҷумҳурии тобовар аз ҷумҳурии халқии Хитой ворид гардонида шуд. тухми кирмаки ворид гардонида шуда зери назорати мутахассисони ҷамъияти саҳомии кушодаи пиллаи тоҷик зинда гардонида дастраси кирмакпарварон карда шуд. Кирмакпарварони ҷумҳурӣ сари вақт бо маводҳои инкубаторӣ таъмин гардида сари вақт тухми кирмак зинда гардонида шуда дастраси онҳо карда шуд. истеҳсоли пиллаи хушсифат аз баъзеи хӯрокаи он вобастагӣ дорад. ба гуфтаи кирмакпарварон таъминот бо хӯрока ки асоси рушди соҳа маҳсуб меёбад беҳбудӣ мехоҳад. имрӯз бо сабаби таҷдид шудани хоҷагиҳо дар ин самт мушкилӣ ба назар мерасад. ба андешаи мутахассисон дарахтони тут дар ҳудуди заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ аст. аз ин рӯ барои дастрас кардани барг кирмакпарварон дар бисёр ҳолат ба мушкилӣ дучор мешаванд. бисёртар сухан меравад дар бораи сифати хӯрока, яъне дарахти тут, барги он, масалан ки таркиби он сифаташ бевосита ба нишондиҳандаҳои биологӣ, нишондиҳандаҳои технологии пилла оварда мерасонад, зич алоқамандӣ дорад. барои ҳамин дар ин ҷода барои истеҳсол намудани маҳсулоти хушсифати пилла, масалан ё нахи абрешим, бояд дар заминаи он баъзеи хӯрокаш бисёртар корбарӣ кунем. Корҳое ки масалан илмӣ бошанд, таҷрибаҳои илмӣ, корҳои илмӣ тадқиқотӣ бисёртар бурда шаванд барои зиёд намудани сифати барги дарахти тут, ҳосилнокии он, таркиби химиявиш ҳаст бо масалан роҳҳои ҷустуҷӯ кунем, бояд пайдо намоем ки чӣ гуна масалан дарахти тутро зиёд кардан мумкин бошад, масалан ё сифаташа баландтар кардан. ана ин ҷиҳатҳо бисёр ҷиҳатҳое ҳастанд ки дар илми соҳаи пиллапарварӣ бисёр тақозои ҷиддиро талаб менамояд. ҳамасола дар мавсими ниҳолшинонӣ дар баробари ниҳолҳои ороишӣ ниҳоли тут низ шинонда мешавад ки ин тадбир барои тақвияти баъзеи хӯроки кирмак заминаи мусоидро фароҳам меорад. агар нигоҳубини ин тутзор ба таври бояду шояд ба роҳ монда шавад, кирмакпарварон низ дар мавсим ба мушкилӣ дучор нахоҳанд шуд. дар сурати бемамнуият таъмин шудани кирмакпарварон бо барги тут аз тарафи хоҷагиҳои деҳқонӣ кирмакпарварон метавонанд ки як кирмакпарвар то 4-5 қути тухми кирмакро парвариш намуда ҳосили онро супорад ва маблағи ба даст овардаашро барои сарфи хараҷотҳои рӯзгораш истифода барад. чӣ хеле ки мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, шумораи кирмакпарварони ҳавасманд рӯз ба рӯз зиёд шуда истодааст. тӯли 2 сол мешавад ки тухми кирмаки онҳо ройгон дода мешавад, коғази такандоз ва ҳароратсанҷ низ ройгон таъмин карда мешавад. тутҳои мо айни замон қисман кӯҳнаам шудагӣ боғҳои нави интенсивии тузорҳо бунёдкарда истодааст ки ин оянда барои парвариши кирмак хеле қулай аст. барои он ки боғҳои интенсивии ниҳолҳои тут ин бештар серҳосил ҳастад, баргҳои он ҳосилнокӣ зиёд метиҳад. агар мо ҳамин боғҳои ҳамчун зиёд кунем тут майдонҳоро, оянда метавонем ки бо аз ин ҳам истеҳсоли пилла зиёд кунем дар ҷумҳурӣ. барои истеҳсоли ҳама гуна маҳсулот тухмӣ нақши муҳим дошта, сифати маҳсулот аз тухмии хушсифат низ вобастагии калон дорад. имрӯз дар ҷаҳони олимони соҳа навъҳои тухмии кирмакро ихтироъ намуданд ки барги камтар хӯрда дар муҳлати кӯтоҳ ба танидан шурӯъ мекунанд.
ин нави тухми абрешимнокӣ хубтар дошта дар шароити имрӯза ба талабот мувофиқ аст. Дар ин самт олимони тоҷик дурнамои таҳқиқотро такмил дода, рушди соҳаро дар асоси ҷустуҷӯи илми муосир роҳандозӣ намуда истодаанд. самтҳои афзалияноки таъминоти илмии соҳаи кирмакпарварӣ, ихтироъ ва дар истеҳсолот ҷорӣ намудани нав ва дурраггаҳои серҳосил ва ба касалиҳо тобовари ниҳоли туд як корхонаҳои тухми тайёркунии муосир тайёр кунем, барпо кунем, хеле хуб мешуд. Чунки мо бояд ки тухми кирмак дар ҳамин Тоҷикистон бояд тайёр намоем ва он бояд ки ҳатман ба ноҳиябандӣ карда шавад. Аз ин ҷиҳат баъд ҳосилнокии ҳамин кирмак, ҳосилнокии пила зиёд мешавад. масъулин талош доранд то аз нави тухмиҳое истифода намоянд ки ба талаботи замони кунунӣ ва технологияи муосир ҷавобгӯй бошанд. «560 қутии тухми кирмак ки хушсифати нави хитоӣ дастрас намудем. Бо 560 қутии тухми кирмаки хитоиро дар хонаҳои тухми зиндакунӣ зинда намуда ба кирмакпарварон тақсим намудем. бо мақсади рушди минбаъдаи соҳа ва рафъи мушкилоти ҷойдошта, масъулин тадбирҳои навро роҳандозӣ намуда, истеҳсоли пиларо имсол аз ҳисоби воридоти тухмии хушсифат ба роҳ мондаанд. موافق دورنمای استحصال پلای توجیک 230 قطعه جدا کرده شده است. 230 قطعه کرمک رو سراسر زنده کننده تقسیم کرده شد. 230 قطعه کرمک رو رایگان دادن. موادهای لازمی، کاغذهای تکانداز، همه اون اشیاهایی که برای ساحه ما ضرور بود، همش برای ما تامین نمودند. бо вуҷуди баъзе камбудиҳои ҷузъии соҳаи пилапарварӣ, имрӯз хоҷагидорони шаҳру ноҳияҳо бо истифода аз шароити имкониятҳои мавҷуда ба парвариши кирмак ва истеҳсоли пила машғул мебошанд. ин раванд имкон фароҳам меорад то ашёи хоми маҳаллӣ афзун гардад. мо имсол 370 қутӣ тухми кирмакро оварда дар шаҳр дар 2 ҳуҷраи тухми зиндагардонӣ пурра зинда кардем. онро ба кирмакпарварон пурра дастрас намудем. мо пахтапарвар мебошем, бо ҳар сол 10 қути пила гирифта зивино ташкил кара, пила 400-500 кило пила спурда ҳар сол фоидаш вақташ пулаша мегирем. коригаромон ба вақташ ва маошаша метем. езумаш ҳама чи фоида 10 нафар бачаҳою баргзаною барг тозакунон занако ҳама маошшона вақташ ба метем. бинобар иқлими гарми вилояти хатлон дар ин ноҳияҳо кирмак барвақттар тақсим гардида, имрӯз ҷамъоварии он идома дорад. ин имкон медиҳад ки хоҷагидорон то оғози корҳои саҳроӣ ба парвариши кирмак машғул гардида даромади иловагӣ ба даст биёранд. айни замон дар вилояти хатлон мавсими пиласпорӣ идома дошта. дар ҷамъоварии пилаи вилоят кирмакпарварони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, ноҳияи нусири хисрав ва ноҳияи ёвон пешсаф мебошанд. тибқи дурнамо имсол дар ҷумҳурӣ истеҳсоли 680 тонна пила пешбинӣ шудааст. кирмакпарварони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ то санаи 12 майи соли ҷорӣ 133 тонна пила истеҳсол намуданд, ки 19.5% нақшаро ташкил медиҳад. мо ҳозир агар ашёи хом тайёр кунем, агар оҳиста оҳиста бо мурури замон мисол тайёр намудани кадрҳои соҳавӣ ки баланд ихтисос бошанд, ҷавонони нерӯманд масалан ҷалб карда шаванд, ки дониш дошта бошанд, технолог бошанд, илми таҳқиқотро масалан бурда тавонанд корҳои илмиро. ин ҷаҳатҳо бисёртар кор кардан дар кор. баъд
در آینده برای تو محصولات نهایی کارکرد نمودن پیله باید سهمگذار باشیم، جستجو نماییم که راه‌های ثمرناکش. имрӯз раванди парвариши кирмак, истеҳсоли пилла ва ҷамовари он бо маром ҷараён дорад ва корхонаҳои коркарди пилла бошад хеле кам аст. Корхонаҳои мавҷуда бошанд иқтидори пурра коркард намудани ин ашёи хоми маҳаллиро надоранд ва он асосан ҳамчун ашёи хом содирот карда мешавад. масъулин дар ин замина аллакай харидории таҷҳизот ва насби корхонаҳои муосири коркарди ашёи хомро то маҳсулоти ниҳоӣ ба нақша гирифтанд ки имкони коркарди он дар ҷумҳурӣ муҳайё мегардад. аллакай шартнома ба имзо расонида шудааст ва дастгоҳи коркарди абрешими надофӣ ворид карда мешавад ва тухми кирмак пилаи истеҳсол шуда низ дар дохили ҷумҳурӣ оҳиста оҳиста коркард карда мешавад. пилае ки дар тоҷикистон истеҳсол карда мешавад ва пила содирот карда мешавад боҷи гумрукӣ мондагӣ ва харидороне ки аз хориҷи кишвар мебиёянд ҳамин мавҷуд будани боҷи содиротӣ садди роҳ мешавад ва барои харидорӣ намудани пилаи мо ҳавасманд нестанд. афзун намудани истеҳсоли пилла сарчашмаи бо ашёи хом таъмин намудани корхонаҳои коркард ва омили бо ҷойҳои корӣ таъмин намудани аҳолӣ мебошад. ҳамчунин ташкили корхонаҳои коркарди пилла ба эҳёи ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла атласу атрасбофӣ ва бо ин васила ба баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат хоҳад намуд.